Агар имконаш бошад, ҳамаи видеоҳои моро дар шабакаҳои иҷтимоиятон ба мисли Фейсбук, Имо, Вайбер ва ғайра паҳн кунед. Салому алайкум, дӯстдорони Инглишкада. Умедворам, ки тансиҳату бардам ва саломат ҳастед. Хуб, дарси имрӯзаи мо суҳбат дар дорухона мешавад. Шумо, масалан, ба дорухона меравед ва чӣ гуна доруҳоро бояд бигиред ё ин ки ба шумо ягон кӯмаке лозим мешавад, чӣ гуна кӯмак пурсед, дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Let's jump into the lesson. Good morning. Can I help you? Good morning. Can I help you? Субҳ ба хайр. Оё метавонам ба шумо кӯмак кунам? Good morning. Yes. I cut my finger yesterday and it really hurts. Good morning. Yes. I cut my finger yesterday and it really hurts. Субҳ ба хайр. Бале, ман дирӯз ангуштамро буридам ва он сахт дард мекунад. You need some antiseptic cream for it. You need some antiseptic cream for it. Ба шумо креми антисептикӣ лозим аст. Right. Could I have some plasters and some cotton, please? Right. Could I have some plasters and some cotton, please? Дуруст. Оё ба ман каме марҳам ва пахта медиҳед? Yes. Бале, бифармоед. I need something for a cold. I need something for a cold. Ба ман ягон дору барои шамолхӯрдагӣ лозим. Right. Well, try these tablets. They are very good. Right. Well, try these tablets. They are very good. Хуб, марҳамат, ин доруҳоро санҷед. Хеле хуб ҳастанд. Okay. And how often do I take them? Okay. And how often do I take them? Хуб, чанд маротиба онҳоро истеъмол кунам? Take two tablets every 4 hours with water. Take two tablets every 4 hours with water. Баъди ҳар 4 соат ду донаашро бо об истеъмол кунед. Thanks. And I'd like a box of tissues, please, and some cough medicine. Thanks. And I'd like a box of tissues, please, and some cough medicine. Ташаккур. Лутфан, ман мехоҳам як қуттӣ салфетка ва якчанд дору барои сулфа бигирам. Good afternoon. How can I help you? Good afternoon. How can I help you? Рӯз ба хайр. Ба шумо чӣ гуна кӯмак кунам? Good afternoon. I have this prescription. Good afternoon. I have this prescription. Рӯз ба хайр. Ман ин дорухатро дорам. Let me see. Okay. I think we have it. Let me get that for you. Let me see. Okay. I think we have it. Let me get that for you. Биёед бубинам. Хуб, ба фикрам, ин доруҳоро дорем. Иҷозат бидиҳед, то онҳоро бароятон биёрам. Here you go. Here you go. Марҳамат, гиред. Oh, thank God. You are the first pharmacist that I have asked for it today. Oh, thank God. You are the first pharmacist that I have asked for it today. Воҳ, худо ба шукр. Шумо панҷумин доруфурӯш ҳастед, ки ман имрӯз ин доруҳоро пурсидам. I'm glad that we can help you. I'm glad that we can help you. Хурсанд ҳастам, ки ба шумо кӯмак карда метавонем. Thank you. And can you tell me how I should use it? Thank you. And can you tell me how I should use it? Ташаккур ба шумо. Оё ба ман гуфта метавонед, ки чӣ гуна онҳоро истеъмол кунам? Certainly. You need to take these pills once a day before you go to sleep. Certainly. You need to take these pills once a day before you go to sleep. Албатта, шумо бояд онҳоро дар як рӯз як маротиба пеш аз хоб истеъмол кунед. Okay, how long do I need to take them for? Okay, how long do I need to take them for? خب چند روز آنها را استعمال کنم؟ 10 days for this one. It's important that you finish all the package. If you forget to take it at night, you need to take 2 in the morning. 10 days for this one. It's important that you finish all the package. If you forget to take it at night, you need to take 2 in the morning. اینش 10 روز استعمال کنید. برای شما خیلی مهم است که همه‌اش رو تمام کنید و اگر در شب استعمال کردن رو فراموش کردید، با شما لازم است که در سحر 2 تایش رو استعمال کنید. Thank you for your help. Have a good day. Thank you for your help. Have a good day. تشکر برای کمکتان. روزتان خوب باشد. Thank you, you too. Thank you, you too. با شما هم تشکر. خب تماشابینان عزیز، ویدیوی ما اینجا با آخر میرسد. اگر یگان سوال و یگان پیشنهادی باشد، حتما در комментария نویسید و اگر ویدیو برای شما مفید بود، پس پخش کردن لایک را دریغ ندارید و اگر امکانش باشد همه ویدیوهای ما را در شبکه های اجتماعیتان و مثل فیسبوک، ایمو، وایبر و غیره پهن کنید. باقی سلامت باشید.